нархи арз. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 26 июл эълон кард. тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон дар бозори арзи кишвар 100 рубли русӣ 17 сомонӣ арзиш дорад. арзиши евро бошад дар бозори арзи кишвар ҳоло 100 евро баробари 1051 сомонӣ ва 75 дирам қимат дорад. арзиши доллари амрикоӣ дар бозори арзи тоҷикистон 100 доллар баробари 1026 сомонӣ ва 80 дирам мебошад. нархи тилло. қурби тилло дар бирҷаҳои лондон асри дирӯз 1718 доллару 90 сент барои як унс таъин шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон 100 доллару 12 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью-Йорк Mercantile Exchange ва Lightswhite Oil Нью-Йорк 96 доллару 20 сент муомила шуд. то 1 июни соли 2022 маоши миёна дар тоҷикистон 1647 сомониву 40 диррамро ташкил додааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 154 сомонӣ ва нисбат ба аввали соли ҷорӣ 106 сомониву 50 диррам бештар аст. дар ин бора Ширин Амонзода, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии кишвар рӯзи 26 июл дар нишасти матбуотӣ хабар дода гуфт, дар охири соли 2021 маоши миёнаи номиналӣ дар ҷумҳурӣ тибқи маълумоти расмӣ 1812 ва ҳадди аққал 400 сомониро ташкил медод. аз рӯи минтақаҳо маоши миёнаи баландтарин дар шаҳри Душанбе 2402 сомонӣ, дар вилояти Суғд 1548 сомонӣ, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 1487 сомонӣ ва вилояти Хатлон 1218 сомонӣ дар ҷойи дуюм қарор дорад. кормандони созмонҳо ва намояндагиҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон нисбатан зиёдтар мегиранд. маоши миёнаи номиналӣ 11361 сомониро ташкил медиҳад. кормандони бонкҳо ва ташкилотҳои суғурта ба ҳисоби миёна 4592 сомонӣ, хизматрасонӣ 4326 сомонӣ, алоқа 3478 сомонӣ, энергетика 3057 сомонӣ, саноати кӯҳӣ 3020 сомонӣ, сохтмон 2489 сомонӣ, истеҳсолот 2354 сомонӣ, нақлиёт 2336 сомонӣ, хизматрасонии давлатӣ 2336 сомонӣ, маориф 1259 сомонӣ, нигаҳдории тандурустӣ 1030 сомонӣ, хоҷагии қишлоқ 637 сомонӣ маош мегиранд. вазир ҳамчунин қайд кард, ки аз 1 июли соли 2022 музди меҳнати кормандони мақомоти давлатӣ ва идораи давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ ва дигар ташкилотҳои буҷетӣ зиёд карда шуд. ёдовар мешавем, аз 1 июл маоши ҳадди аққал барои тамоми соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии Тоҷикистон то 600 сомонӣ 57 доллар афзоиш ёфт. қабл аз ин ҳадди аққал дар кишвар 400 сомонӣ 38 доллар буд. додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон эълон кард, ки ширкати ҳавопаймоии давлатии Тоҷик Эйр аз тавони пардохти қарзи худ бархурдор нест ва дар остонаи варшикаста шудан қарор дорад. қарзи ин ширкат 40 миллион доллар мебошад, ки 20 миллион доллари он мутааллиқ ба ширкати Sky Road Leasing-и кишвари Литва аст. қарзи ширкати ҳавопаймоии тоҷикистонӣ бобати иҷозаи 2 ҳавопаймо ва адами пардохти суди он, ки дар моҳ ба 149 000 доллар мерасад, акнун 20 миллион долларро ташкил мекунад ва додгоҳи олии иқтисодии Тоҷикистон низ ин мавзӯъро таъйид кард. коршиносон мегӯянд, ки қарзи 40 миллион долларии ин ширкат шомили пардохт нашудани маоши кормандони ин ширкат, таъхир дар пардохти ҳаққи истифода аз фурудгоҳи Душанбе, қарзи молии он ба ширкати воҳидии сӯхтрасон дар фурудгоҳҳо мегардад. дар моҳи декабри соли 2018 мавзӯи харидории як ҳавопаймои Боинги 767 гаронтар аз қимати воқеии он аз сӯи ин ширкат ва санадсозии он мавриди бозрасӣ қарор гирифта буд. имсол аз Тоҷикистон 126 нафар барои кор ба Бритониё фиристода шуданд. дар ин бора Ширин Амонзода, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ рӯзи 26 июл дар нишасти матбуотӣ хабар дод. вай гуфт, ки 200 нафари дигар мунтазири раводиди Бритониё ҳастанд. шаҳрвандони Тоҷикистон дар Бритониёи Кабир умдатан ба кори мавсимӣ дар гармхонаҳо машғул хоҳанд шуд. ҳоло 90% муҳоҷирон барои кор ба Русия ва 5% ба Қазоқистон мераванд. қаблан вазорати меҳнат
хабар дода буд ки ширкати бритониёӣ шаҳрвандони тоҷикистонро барои кори мавсимӣ даъват кардааст. Тақрибан 1000 нафар ҳуҷҷат супоридаанд, вале имтиҳони забони англисӣ ки яке аз шартҳои пешгузошта буд, ҳамагӣ 250 нафар он замон гузашта буданд. Гуфта мешавад ки худи хоҳишмандон хароҷоти сафар ба бритониёро пардохт мекунанд ва барои ин аз $1000 то $1500 лозим аст.